ба канали farzeb.tg обуна шуда аз филмҳои тарбиявию таъсирбахш бохабар шавед. farzeb.tg. боз як филми ҷадид дар пардаи синамои тоҷик. зиндагӣ ба ғоят пурҳикмат аст. пур аз пастиву баландиҳост. ҳар як лаҳзаи умри инсон, ҳар як ҳодисаю воқеае ки кас ба гирдоби он меафтад имтиҳон аст. санҷиши азалии ногузир аст. накӯкорию латофати одамизод хуш аст. пас ҳақ таоло аз ӯ розӣ мегардад. farzeb.tg